Yine havuzun etiri duyulur havada. Geçmişimi gözümle gel. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст анами намуд платья ва двойкаҳо, курткаҳо дар бозори Корвон рекламаи духтаракон заказ мегиранд. Доставкарам низ духтарако доранд. Доставка ба ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. суруғаи духтаро ҳамин боро 8 дарвоза 2 қатор. бо ина касе ки суруға нофаҳмоҳай занг мезанад, рақамҳои дар рӯи экран бадада шумода суруғаро пурра када мефаҳмонам. баъди курткошуна омодай дуйка доранд духтаро. ина намуд халатҳои новинка омадай спортивни бад платьячаҳои хушрӯ доранд. хулас борои новинкашон ай ҳад зиёда бо отдельни сурат мепартояд касе ки конкретни хариддорай. дар рақамҳои манам нависен духтаро барои ҳамин видео ки ман навор карда нишон дода истодам ба рақамҳои дар экран буда нависен, муроҷиат кунед духтаро. қаттон дар бораи ҳамин чизотон гап мезанам. ина духтарако нархҳои халатошона гап мезанам. бинед 150 180 ино аксияшаги 200 метим тройкоҳоро. тройко 350 сомон ба духтаро 200 сомон уфте 200 сомони кардиам. байни абаё ё чи ан кароткан ино тройканда. тройка брук доштай на костюмчаш ҳаст, платьячаш ҳастай, размеро ҳастай духтаро. нархи чанде? ино 200 метим 200 сомони духтаро тройка. бано жемпра кутамашон. баъд ин туника туника жемпириан духтаро. ина париж будай 350 турецкия ино 350 сомон турки духтарако. ни болобдагиро нишон дида. намудан у калта ҳам двойканда. бояш двойко чанди? двойкаҳо ино 350 ҳам туркиана. ҳо ино ҳама турецкия. се та ранг дорад духтаро. сабз, кабуд, сиёҳ. кабуд ино коричневам ҳаст. коричневе буде 4 та ранг. иш ҳам гӯчиша бирои дарозае платьягая. на духтаро иш двойка будай. и двойко чанди? ино 350 турецкия. духтаро туркиян ягон чина мешан падна мезанан 350 сомони размеро стандарт ай44 пуш ай46 пуш то 52 54 пуша мешавад. стандарта яъне ки кушода ки оверсайз меистан бадам хале ҳама дар размеро мешавад. анаҷа бо платьё ҳастай духтаро. ни платьё ангурка ки чанда? ангурка чи хеле 450 сомони духтаро. оригинали турки. духтаро диде 350 сомон турки. клетка тоза бори якум сорти туркия. бори бишкек ҳазирки надорад. 350 сомон турки будай духтаро. иш ани халатҳои боло чанде? ё замокдор буден духтаро. 3 та ранг дора, 3-4 та ранг доштай. 3 та ранга сумш чанде? духтарако ба ниё бори навш омадаги 350 сомони размеро ҳастай. размеро ҳаст. на платья дароз барои модаро, барои ин духтарако ки кушодаг мепӯшанд. на хеле кушодаи хулас барои турки духтаро. пад намекунанд, материалашон тоза ба ҳам букай. ани спортивниё чанда? тёмно-симни сиёҳ. ям 350 сомони будай духтаро. нигоҳ кунед. ҳозир дар пеши худмон харидорӣ кардам, видео мекардем мешид, лекин фаромӯш кардам рости. танашонда аҷоиб буд, хушрӯ буд, спортивни тозаи духтаро. материалаш тозаи туркия 350 сомони. ранги сиёҳшам дорам. вани двойко ранги ба рангтон чанда? не ино ҳам 350 350 двойка. духтаро 3 та ранг дора. размерошон стандарт ай44 пуш то 50 пушам мешавад. на болда номай двойко чанде? 250 сомони. размери ӯрам стандарт духтаро. барои духтарако ёшак хушрӯ. брукошон клиёша. ном турецкия. материалшон аҷоиботам пад набарасад. ин беҳтарин. курткаҳо чандиан духтара? духтара курткаҳои туркиян моделин турки навиштаги размеро ҳастай 600 сомони. нархошонам арзон, сиёҳу коричневӣ дорад. ҳам куртка пальто айда чӣ хеле хубае, ҳам баҳорам пушта қариб ки метонед ғавсакдарнашон хушрӯ кнопочка дорад. мана духтара диден 2 та ранг дорад. 600 ино 1000 сомони будан духтаро. ҳозир боша арзон кардагия 600 сомони.
суроғора пара када фаҳмондам. Ани жемпре Шанелтон чанда 380 буда 350? 350 сомони духтарони жемпре вазият тайгашам нишон метим. Я ранги сабзи дигарам дорад. اینو 600 сомон, اینو турецкий. Ини пальтошон нав омада буда духтаро 600 сомони. Ёрам туркиян, ягон чина мешаванд. Качествашон аҷоибот фасонак. духтарако суроғара гуфтам то на 8 дарвоза тарафи Тилобозор, дуюм қатор. Чизе ки нофаҳмо боша рақамошон дар рӯи экран мемонам. Марҳамат када нависен дахчон.